суруд ва клипҳои беҳтарин дар канали Гарибон Тюбе. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи хабарию таҳлили иттилоъро бо муҳимтарин рӯйдодҳои фарҳангӣ манзури шумо менамоем. Дар студия бо хабарҳо Саидаҳмади Амин. имрӯз дар барнома чаро ҷавонони имрӯза аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ мекунанд? чӣ бояд кард? охи соатҳои 6 мехезонанд, медавонанд. агар соатҳои 10 хезонанд, шикама сер кунанд, паркои навози юждагия дар Тоҷикистон парк баранд, я тамошо кунем паркора ака, фаҳмидӣ? хай бо агар бегаё диска клуб баранд, калям палянтиян, бо ба замин як рақуш каданем ки часда агар вайфай часпонанд, ана баъд нигоҳ кунед чӣ хел давом меран хизмат мекунанд. бемасъулиятии ёрии таъҷилӣ нисбати беморон. шаб хоб будам, яке таспум буланд шид, очам скорира занг зад, скори омад, як уколум кард, саҳар мехезам, я дастум неста. акман педаст чикор мекунам? сабаби пош хӯрдани оилаҳои ҷавон дар чӣ бошад? сабабаш дар ҳамин буд ки ман гуфтам занамро духтарча таваллуд кун, аммо занам писар таваллуд кард. аз ҳамин сабаб мо ҷудо шудем.